фирӯз падари ду фарзанд аст. фарзандон ва дунёро ин сокини шаҳри Душанбе бо чашми дил мебинад. фирӯзи 30 сола мегӯяд бехонагӣ ӯро аз зану фарзандонаш тақрибан зинда ҷудо кардааст. фирӯз ҷои муайяни зист надорад ва ба далели тангии хонае ки дар он ҳамроҳ бо 4 бародари нобино ва падару модар зиндагӣ мекунад, маҷбур аст кӯдаконро ҳафтаву моҳҳо ба хонаи волидони ҳамсараш фиристад. ин хонаам дами тоистон дами хонаи мо хоб рафта намешавад. мақсад як ҷоем дараҳӯй кунем хомӯшак мебиёд пур мешавад, гармида хоб рафта намешавад. намин проблемамон вазбинай. худи фирӯз ки маъюби гурӯҳи аввал аст, имкони кор кардану харидани манзилро надорад. таъмини оилаи иборат аз 16 нафараи онҳо ба дӯши падари хонавода аст ки кори муайяне надорад. ба нақли фирӯз, баъд аз марги аммааш дар соли 2007 ки дар хобгоҳи корхонаи Тоҷик Агрегат зиндагӣ мекард, бо машварати хешовандон падару модари ӯ ҳамроҳ бо 6 фарзанд ба ин хобгоҳ кӯч бастанд. қувваи ҷисмонӣ ягон проблема надорам, не ки намебинам дар ягон ҷо кор қабул кардан наметунам. ба гуфтаи фирӯз, тангдастӣ ва набуди ҷой 8 моҳи пеш бародари калонии ӯро бо вуҷуди нобиноӣ маҷбур кард ба муҳоҷират равад. кӯчак бурда хонаи тағоӣ монда ки бирав хати занаш Россия дигин групп ҳай намебинад, дворники кор мекунад, чанд бошид дар торикиё мерафта, бинишаш зада шикаста дар усалба, хеле азоб даем охир. келинҳои хонавода бо фарзандон дар хонаи волидон ба сар мебаранд ва назди падар фақат барои чанд рӯз меҳмонӣ меоянд. ба гуфтаи фирӯз, бародари дигараш дар таҳхонаи биноҳои баландошёнаи марбут ба ширкати Мовароунаҳр шабро саҳар мекунад. ин хонавода иқрор мекунад ки аз сӯи давлат кӯмаки ғизоӣ дарёфт мекунанд, аммо мегӯянд мушкили аслияшон ҳамоно ҳал нашудааст. азоб бинем бехонагӣ ин фарзандо ҳамаш дар ними хона мисол намебинам, меён ҳамдигари гулаккошона мечиқанд, худшона мечиқанд, дар лавия дастархон бишинанд, чоймои чапа менанд, хона танги бадай. ҳоло ин хонаводаи калон дар як ҳуҷраи тангу тори хобгоҳ зиндагӣ доранд ва аз афроди хайрхоҳ кӯмак талаб мекунанд. мегӯяд бисёр дидааст ки афроди хайрхоҳ кам нестанд ва умед дорад рӯзи дасти саховатмандон ба хонаводаи онҳо ҳам дароз мешавад.